бародарони азиз, худованд тавбаи аксарияти бандаҳояшро қабул мекунад. сидқан ва самимӣ бояд тавба кунед. ҳаргиз ноумед нашавед. бо ин шакл ба роҳе ки худо гуфтааст роҳ рафта наметавонед. аввал тавба карда ин корҳоро раҳо мекунед. баъдан ризқи ҳалол кор карда бо зане ки худованд насибатон мегардонад ба хайр хонадор шуда ба ватану миллат ва фарзандони хиш хизмат мекунед. нагӯед намешавад, одами бад ҳастем, мафияем, ғарқи гуноҳем гуфта фикр накунед. раҳмати худованди таоло аз гуноҳони шумо дида зиёдтар аст. шумо бо нияти пок тарафи ӯ баргардед. ӯ қалбҳои шуморо бо нури имон пурнур мекунад. шуморо ба роҳи рост ҳидоят мекунад. худованд соҳиби раҳмати беканор аст. мо гуноҳи зиёд дорем. худованд чаро моро мебахшидааст? мо дузахӣ ҳастем, домло ҷанговар. бародарони азизам, гуноҳи вазнинтарин назди худо умедро аз худо кандан аст. худои таоло бандаеро ки ба тарафи ӯ баргаштааст магар танҳо мегузорад? шумо ба тарафи худо як қадам монед, ӯ ба тарафи шумо 100 қадам наздик мешавад. ба хотире ки суроғаи суманро додед, худованд аз шумо розӣ бошад. акнун аз ин ҷо хеста рост ба амният меравед, таслим мешавед. баъд аз адои ҷазоятон иншоалло аз нав таваллуд мешавед. худо аз шумо розӣ бошад, домлои ҷанговар. аз ҳамаамон худованд дуоҳоятонро қабул кунад. амин.